дуруд ба кулли мухлисони барномаҳои телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. намедонам хабари хуш ё бад барои мухлисони дастаи Барселона аст. саҳари барвақт президенти бошгоҳи Барселона Хосе Бартомеу баъди суханҳои гуфтааш ки ӯ қасди тарки симати президентиро надорад, ниҳоятан истеъфо дод. лидери дастаи Барселона Лионел Месси дар ҷанг муқобили Бартомеу ғолиб баромад. акнун дастаро тарк кардани Месси зери суол меравад. шояд ки Месси то ҷанбасти карьерааш онҷо бимонад. гуфта мешавад ки моҳи сентябр мухлисони дастаи каталонӣ хостори истеъфои президент буданд ва барои аз ин симат канор рафтани раҳбарият бояд 16521 овоз ҷамъ шавад. мухлисони Барс медонед чанд овоз ҷамъ карданд? 20731 овоз муқобили Бартомеу. дар Каталония гумонам ғайри зану фарзандош ҳама зидди ӯ овоз доданд. рӯзи 27 октябр Бартомеу гуфта буд ки новобаста аз шумораи овозҳои муқобил ҳоло ӯ аз ин даста рафтанӣ нест. ҳамагӣ баъди ним рӯз журналисти машҳур Танкреди Палмери аввалин шуда дар твиттери худ навишт ки ниҳоятан Бартомеу истеъфо дод. дар ин баробар Палмери илова карда навиштааст ки акнун Месси ба таври ҳамешагӣ дар даста боқӣ мемонад. мегӯянд ку боробар ки рост нагирифтӣ дар пушти дар мемонӣ. аммо ин ба Месси дахл надорад. акнун фаҳмидед дар Барс кӣ роҳбар аст? албатта ки гапи Месси аст. тамом ва салом. ниҳоятан Ҳабиб Нурмагомедов дар садри радабандӣ ё худ рейтинги равзгарони UFC новобаста аз вазн ва сину сол ҷой гирифт. ин дар ҳолест ки то имрӯз ин мавқеъро равзгари амрикоӣ Ҷон Ҷонс ишғол карда буд. баъди ғолиб шудан Ҳабиб ба карьераи варзишиаш нуқта гузошт ва ба баландгӯяк аз президенти ташкилоти UFC хост то ӯро дар садри рейтинги мазкур ҷой диҳад ки ин баҳси зиёдеро миёни Дейна Уайт ва Ҷон Ҷонс ба бор овард. лекин Дейна Уайт охирин хоҳиши Нурмагомедовро иҷро кард ва саҳари имрӯз Ҳабиб дар аввали рейтинги пан ё худ пифопи ҷой гирифт. Ҷон Ҷонс бошад дар мақоми дуюм мавқеъ пайдо кард. Ҳабиб Нурмагомедов бо эътирози Ҷонс то имрӯз ҷавобе нагардонида буд ва баъди иваз шудани радабандӣ чунин суханҳоро илова кард. ин натиҷаи заҳматҳои кулли зиндагии ман буд. ман ҳеҷ чизро осон ба даст наовардам ва онҳо ҳамихел пайдо нашуданд. машаққати зиёд, умед бар худо ва таҳаммулпазирӣ ин аст асрори муваффақияти ман. албатта ки назорат ва маслиҳатҳои падар ки ман ҳама умри худро ба меҳнат бахшидам, навиштааст Ҳабиб Нурмагомедов. ба ман як сарлавҳаи мақолае дар пойгоҳи иттилоотии New York Times хело писанд омад. бинед ки бобати Ҳабиб чӣ сарлавҳае навиштаанд. уқоб аз қафас пари дур рафт ва дигар бар намегардад. чун уқобон мурғи хонагӣ нестанд, онҳо як қавл доранд. корҳои Роналду ба қавле безеб аст. медонед барои чӣ? акнун аз ҷониби мақомотҳои болоии Италия мавзӯи Криштиану Роналду баррасӣ мешавад. ман як бор гуфтам ки ҳамин чеҳраи Роналду ба Винченцо Спадафора писанд наёмад. гуфта мешавад ки ҳоли ҳозир вазорати варзиш дар ҳамкорӣ бо вазорати тандурустии Италия мавзӯи ба коронавирус гирифтор шудан ва вайрон кардани протокол оид ба COVID-19 аз ҷониби Роналдуро муҳокима мекунанд. дар сурати ба зарари Роналду ҳал шудани таҳлилҳо Португалиро шояд ба суд бидиҳанд. чандин маротиба Спадафора дар нишастҳои матбуотӣ гуфта буд ки Роналду худро аз одамони дигар боло мегирад ва даст ба қоидавайронкунӣ мезанад ки ин метавонад ба марги садҳо нафари дигар оварда расонад. ӯ аз Турин протоколро вайрон карда ба Португалия рафт ва аз он ҷо боз ба Турин баргашт ки натиҷаи санҷиши тиббӣ дар вуҷуди ӯ коронавирусро ошкор кард ва ӯ сабаби паҳн кардани ин беморӣ гашт. Роналду дар ҷавоб ба гуфтаҳои сиёсатмадор навиштааст ки ба ӯ бовар накунед, ӯ дурӯғ мегӯяд. ман аз Португалия бо ҳавопаймои шахсӣ баргаштам ва бо касе робита надоштам. ман қоидаҳои коронавирусро ҳоли ҳозир хуб риоя дорам, ҳарчанд ман ягон дарде дар вуҷуди худ эҳсос намекунам, гуфтааст Криштиану Роналду. аз рӯи як санҷиши тиббӣ дар беҳтарин бозии сол муқобили ҳамтои худ ва рақиби азалиаш Лионел Месси бозӣ кардан наметавонад. хок бар сари коронавирус ки моро аз муқобилияти беҳтарин бозингарони сайёра маҳрум сохт. бозии дастаҳои Реал ва Боруссия Мюнхен Гладбахро тамошо кардед?
олмониҳо қариб буд яке аз дастаҳои беҳтарини дунёро шикаст бидиҳанд. То охири бозӣ қариб буд қалби баъзе мухлисони Реал аз кор монад, аммо онҳо тавонистанд ки дар охирҳои бозӣ бо задани 2 гол дастаро аз бох наҷот диҳанд. хулас натиҷаи бозӣ муҳим нест, муҳим он аст ки Зидан ин вазъиятро чӣ гуна шарҳ медиҳад. акнун ба суханҳои Зидан гӯш андозед. мо бовар надоштем ки имшаб бо чунин драма рӯбарӯ мешавем. бозингарони Реал медонанд ки дар чунин ҳолатҳо бояд чӣ кор кунанд. дар қисми аввал мо бозии хубро нишон медодем. аз ҳама аламовар ин ҳамон иштибоҳи аввал буд ки ба гол анҷом ёфт. баъд раванди бозӣ иваз гардид. имсол барои мо андаке мушкил хоҳад буд, вале ман аз бачаҳои худ ин шом ифтихор кардам. мо тавре бозӣ дорем ки ягон шубҳае барои аз даври гурӯҳӣ баромадан вуҷуд надорад, гуфтааст Зинедин Зидан. бозиҳои охири дастаи Реал медонед чиро ёд меорад? мисле ки Зидан як мошини вайронаро кашида мебарад. серхио рамос рекорди навбатии худро истиқбол гирифт. саҳифаи расмии твиттери мусобиқаи пурҳашамати лигаи чемпионҳо дирӯз ба нашри як хабари кӯтоҳ аз дастоварди навбатии капитани дастаи шоҳона хабар дод. гуфта мешавад ки рамос ба собиқ дарвозабони дастаи Реал Икер Касилас аз ҳисоби иштирок дар 16 мавсими бозиҳои лигаи чемпионҳо баробар гардид. яъне рамос футболбозе ҳаст ки дар 16 мавсими бозиҳои лигаи чемпионҳо ҳамчун бозингар иштирок мекунад. фарқият танҳо дар ин аст ки дар лигаи чемпионҳо Касилиас 150 вохӯрӣ гузаронидааст, рамос бошад 125 вохӯрӣ. барои рекорди Касилиаси аз футбол канорафтаро шикастан рамосро мебояд 25 маротибаи дигар дар бозиҳои лигаи чемпионҳо иштирок намояд. агар Реал аз даври гурӯҳии лигаи чемпионҳо ба қавле напарад, рамос чанд бозии дигар дар ин мусобиқа мегузаронад. ҳамагон ба аҳволи дастаи Реал механдиданд ки аз дастаи Шахтёр бо ҳисоби 3-2 шикаст хӯрд. дишаба бозии дастаҳои Интер ва Шахтёрро дидед? Интер дар муқобили дастаи украинӣ оҷизу нотавон монда буд. ҳарчанд ба ягон даста муяссар нашуд ки гол занад, аммо дастаи Шахтёр фурсатҳои хуби голзанӣ доштанд. хулас бозии дастаҳои Шахтёр сармураббии дастаи Интер Антонио Контеро ба ҳайрат овард. сармураббӣ баъди бозӣ дар нишасти матбуотӣ гуфтааст ки фаромӯш накунед ки Шахтёр дорои сифати хуби бозигузорӣ аст. мутаассифам ки мо гол зада натавонистем, вале дар муқобили Шахтёр ба мушкилиҳои зиёд дучор гардидем. боварӣ дорам ки Шахтёр аз даври гурӯҳии лигаи чемпионҳо мебарояд, гуфтааст Антонио Конте. бигзор агар Шахтёр аз даври гурӯҳӣ ба даври плей-офф роҳ ёбад, пас аз ин гурӯҳ кӣ мепарад? Интер, Боруссия ё Реал? фаромӯш накунед ки дар ин гурӯҳ аз ҳама дида вазъияти Реал бад аст, чун мавқеи охирро касб кардааст. гурӯҳи хакерҳо аз дастаи Пари Сен-Жермен 519 000 евроро дуздиданд. ин маблағ бояд ҳамчун маблағи иловагӣ барои трансфери нимоядгари 26-солаи аргентинӣ ба дастаи Бока Хуниор супурда мешуд. маблағи умумии пардохтҳои иловагӣ 1,5 миллион евроро ташкил медиҳад. 519 000 евро мебоист пардохти аввал мебуд, аммо пулро рад буданд. дар айни замон 1,5 миллион евро пурра ба суратҳисоби дастаи Бока Хуниорс гузаронида шудааст. ҷустуҷӯи 519 000 еврои дуздидашуда бошад идома дорад. Паредес дастпарвари Бока Хуниорс мебошад. маблағи трансфери нимоядгар аз дастаи Зенит ба ПСЖ 40 миллион евро буд. дар мавсими ҷорӣ футболбози аргентинӣ 4 бозӣ гузаронидааст. шаҳрномаи футболбоз бо дастааш то тобистони соли 2023 амал мекунад. Макс Ферстапен аз Red Bull ҳамтои дигараш аз Racing Point Ленс Стролро муғул гуфт ва ин боиси хашми муғулҳо гардид. ин дар ҳоле аст ки дар марҳилаи интихобии рӯзи ҷумагии гран-прии Португалия Ферстапен ва Строл бо ҳам ҷанҷоли лафзӣ барпо карданд ва Ферстапен дар раванди низоъ Стролро муғул гуфт. дар забони англисӣ калимаи муғул муродифе ба бемории Дауна истифода мешавад. маълум нест ки Ферстапен Стролро ба шахси ба бемории Дауна гирифтор буда шабоҳат дод ё ба одати ҷангҷӯёнааш ки гӯё хоси муғулҳост ишора мекунад. унро Ячев, котиби матбуотии вазорати фарҳанги Муғулистон, дар саҳифаи твиттери худ ба сифати иқтибос сухани Ферстапенро гузошта ӯро маҷбур сохт то аз мардуми муғул пӯзиш талабад, чун Ферстапен бо истифодаи калимаи мазкур дар вақти низоъ ба иззати нафси миллати муғулҳо расидааст ва ӯ бояд барои ин амалаш узрхоҳӣ кунад. агар Ферстапен аз минбари баланд аз мардуми муғул бахшиш напурсад, мо ба мақомоти раҳбарикунандаи мамлакати Ҳолланд ё ба Федератсияи байналмилалии варзиши
автомобилӣ шикоят хоҳем бурд. истифодаи калимаи муғул дар асри 21 ҷои шӯхӣ надорад. инро бояд ҳама сарпарастони формула 1 донанд, чун Ферстаппен вори нафарон ҳамеша намунаи ибрати мухлисони варзиш ҳастанд, навиштааст Унро Ячев. баъди хотимаи марҳилаи интихобӣ ва ҷанҷоли лафзӣ журналистон аз Ферстаппен пурсон шуданд ки ӯ фикр намекунад ки ин калимае аз забони ӯ садо дода шояд интиқоди шадидеро ба бор орад. ин мушкилии ман нест, ҷавоб додааст ҳолландӣ. Ферстаппен дар ҷадвали умумии F1 дар мавсими 2020 бо 162 хол мақоми сеюмро ишғол кардааст. сухангӯи президенти Русия Дмитрий Песков тасдиқ кардааст ки Владимир Путин бо Ҳабиб Нурмагомедов қаҳрамони UFC мулоқот хоҳад кард. аммо санаи дақиқи ин дидор ҳоло мушаххас нашудааст. хабар додааст РИА Новости. қаблан президенти Русия Владимир Путин тавассути телефон Ҳабиб Нурмагомедовро бо пирӯзӣ дар набард бо Ҷастин Геҷи амрикоӣ табрик карда буд. дар ҳақиқат президент гуфт ки ин ҳатмист. вақте худи Ҳабиб каме истироҳат мекунад ва вазъи эпидемиологӣ ором мешавад, онҳо ҳатман мулоқот хоҳанд кард, гуфтааст Песков дар посух ба пурсиши журналистон оид ба имкони мулоқоти президент бо варзишгар. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.